Узбек. Азарбайҷон. Аврӯз кор мекунам. 25 соат. 25 соат будай, бо як соат зиёдтӣ будай. Ҷав 4 сум, бародаро. Гӯшти мурғам дорӣ? Салом алейкум ба кулли тамошобинони шабакаи Файзобоҷон. Имрӯз сешанбе, 28 апрел соли 2026. Бародаро, съёмка мекунем мағозаи Асадуллоро. Ҳама чӣ маҳсулот, чӣ бор чизе ҳаст, съёмка мекунем, тамошо кунед, бародаро. И хоҳиши худи шумои ноҳияи Файзобод, деҳаи Мискинобод. Бародаро, тамошо кунед, ина дедунош, дедуни 10 680, бародаро. Ина дедунош, ина акай Асадулло худаш. Ина сеткош 180 суми сетка. Ина фирма 470, 480 лимчаш ина. Карбамид. Карбамид, а? О. Кунҷола чанд бошад? 6. Шаштмай, панҷмисмарам аста. Аймиё чӣ? Кунҷола ҷои? Узбек, узбек. Азарбайҷон. Азарбайҷон буда ина, бародар. Узбакиам аст, леноводиам аст, ваҳдатчиам аст. Ҳамаш ҳастан ина, бародаро. Ина пахта ҳастан, сеткаҳои гирди боғ, ина арматур. Чӣ намуд арматуре бифоратун, ина аз 20 оҳан, ина бушкоҳо, ина, бародаро, тамошо. Щиторам аст, аренда мета. Ина мебелам буда, ина, бародаро, мебелам дошта. Ина чӣ намуд мебела, ина дарош. Щитои аренда. Щитои арендарам дора, нушунои дар и и мебелаем полни, ака Асадло. Ина, бародаро, тамошо кунед, як шкафо рави, сандуқҳо рави. Чӣ намуде дар кортун боша, бародаро, меоям иҷа, заказ мекунӣ. Ина бо мега айнуми канали Файзобоҷон гав зане, бо арзунш мекунӣ. Ина подставкаҳои попши рави, замонавӣ, бовар ки рави. Ина сандуқҳо шави, ина усталои чойхӯрӣ рави. Чӣ хел, чанд кадом размере бифорад, гав мезанӣ, заказ мекунӣ. Любое время, любой соат, шабрӯз кор мекунам. 25 соат. 25 соат будай, бо як соат зиёдтӣ будай. Ина, бародаро, ина сандуқоша, ина мошинаи чи ҳам ҳаст, пӯшокшӯӣ. Ина силари мошинаи пӯшокшӯӣ ҳамаш ҳаст, бародаро. Фақат меои, айнои мо гав мезанӣ, бо арзон мекунӣ. Шила, бародаро, ина даро ай Россия овардагия, дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Бобои Валӣ қарор дорад. Бо нархошона арзон мекунад, яъне нархошон ҳаста, бо арзон мешавад. Бародаро, занг бизанед, номерошона мемонем дар. Сабус, ҷав чанд сумай? Ҷав, ҷав чанд сумай? Ҷав? Ҷав 4 сум, бародаро. Гандум чӣ? Ишам 4 сум. Ина кунҷола, ҷав, ҳама чи аст. Сабуз, чизе ки дар кор боша, бародаро, ҳаста. Ина бо мехча, ина барои ина сохтумон, чизе дар кортон боша, бародаро, инструментам буда. Ина шуруповёр, ина шуруп, ҳама чиз акай Асадло доштай, бародаро. Шпатель, ина ротбанг, ҳама чи ҳаст, ҳама чи будай, бародар. Чанд тона? Ай 100 литра то паина. Сим тахташа бина, бародаро, тахтаҳои турбоҳо, канализация. Ина, ина барои аренда монолит мерезе, бародаро, мебаре. Ина шичам аст, стойкаҳошам аст, ина полный арматур. Барои пояи сетка бастан. Ина пояи сетка будаид, бародаро. Диди, ана ини ким зур. Чанд сумаи дунашира? Ина мардуми деҳаи Заркамар, ина дидӣ, бо арзун мекунад аробош. Ай чанд о ҷое гав зани, доставка мешавад. О, доставкаша. Ина дукони гӯштам аст, бародаро, гӯшт 24 соат. Ина фурат, занг мезанӣ, ҳамиҷа гав мезанӣ, доставка мебаранд, ҷое ки боша. Гӯшти мурғам дорӣ? Ина рӯғаношам буда. Мурғи дискишам, оҷи, гӯшти гӯспанд. Ина ордош, бародаро, ина 250. Мука гап нест, 210 сум. Ина фатир ай 60 сум сар мешавад. Орд ина ай 60 сум ордош сар мешавад, бародаро, ина орд. 190, 130. 220, 210. Бо арзун мешаванд? Бо арзун мешавад. Айнуми канали мо гав зананд? Айнуми канали худ гав зананд. Айнуми канали Файзобоҷон гав занед, бародаро, бо арзун меша. Ина 190 сум орди фатир. Ина тахтаҳо ай чанд сими то чанд сими тахто? Тахта ҳама намудша. Ҳама намудуш ҳастанд. 15 ба 5 чанд сумай? 150 сумай бо арзун мешавад. Бо арзун шама ҳастанд? На, бародаро. 50 сум боло мерава охир. Ина смент ҳам дора. Смент чанд сум? Смент Смент бисёра я? Миёи, бародаро, ина чи родбанк, шпаклёвка. Чизе ки бо ина смент ҳам дора. Ҳамаш ҳаст. Инҷа мегирем эри. Краскарам дора, ҳамаш ҳаст. Миёи чизои даркорӣ. На пластикарам доштай, пластика. Набои намуд пластикаш будай. Бародаро, мие. Чанд сумая? Дунаш чанд сумая? Ака Асад? 35 сумай, хай бо арзун. Чанд намуд гилай бо арзун шек. Ина сменти Душанбеаш будаиш, сментиш. Чанд сумай смент? 58 суми ина. Бо арзун шек на ина, бародаро. Бе муроҷиат кунед. Ака Асадулло айна. Ла ираи шоҳрӯҳ да ина.